این فوتبالبоз дар вақти бозӣ қариб 4 дақиқа аз ҳуш рафта буд, аммо мухлисе ба майдон дар омада ӯро бо амале ки касе мунтазир набуд наҷот дод. ин аз ҳама чизи ҷолиби навор намешавад. замоне мухлиси Месси ба тарафаш давиду хост бо ӯ аксе гирад, аммо Месси орумиашро нигоҳ дошт. ин бача монанди сарҳади Мексика ва Амрикоро гузаштан беист медавид ва муҳофизон дар хоби ғафлат буданд. вақте ӯ оқибат ба Месси наздик шуд, аз Лео маҷбуран талаби аксгирӣ кард, гӯё бачаи амааш бошад. хушбахтона Месси ба ӯ норозигӣ накарду шаллоқе назадааст. он бозӣ Лео обу ҳавои хушҳолӣ надошт, аммо ба хоҳиши мухлисонаш рад накарда чизи мехостагиашонро дод. ҳолатҳои ҷолиб дар футбол ҳамин хел не? замони дар Реал буданам Роналду ба ин гуна ҳолатҳо рӯбарӯ шуда буд. соли 2014 дар яке аз бозиҳо мухлисе ба сӯяш равиду зунияшро осеб дод. анаи холамон бошад имзои Роналдуро гирифтааст. рӯйхати хоҳишҳои ин хола ба ҳамин буд нашуду як оғӯши гарм гирифта аз бӯи духии Роналду ҳуш аз сараш парид. як одаме баақл набуд ки он занро хотиррасон кунад ки Роналду дӯстписараш нест. ӯ варзишгари сатҳи ҷаҳонӣ аст. хушбахтона муҳофизон як зани дигарро аз ин кор боздоштанд. ба кадом ақл ин корро мекарда бошанда? дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Роналду дӯстдоштаи миллионҳо мухлис аст. ана ин бача дар бозие ба сӯяш давиду мехост дар рӯзи рӯшан пироҳани Роналдуро бидӯзад. баъд аз ин вай мардак дасташро намешӯяд ба фикрам. ин гуна ҳолатҳо бо Роналду зиёд рух медиҳанд. масалан дар вақти дар Ювентус буданаш мухлисаш аз муҳофизон гузашта мехост бо ӯ аксе гирад. Роналду бозиро бо пирӯзӣ ҷамбаст карда буду, ҳолаш хуб буд. вақте ин бача аз гарданаш кашид, Роналду қариб бекала мемонд. аз шӯхӣ берун, ин бача монанди бозии GTA амал кард. хайрият муҳофизон омаданду ин девонаро ба кӯктош бурданд. Роналду бошад худро аз муоинаи тиббӣ гузаронд. ана ин акамон бошад дар тамоми ҷаҳон бо нағмаҳояш дар вақти бозӣ номдор аст. номи ин мухлис Ҳелме Маркви мебошад. дар футбол бошад бо номи Ҷимми Ҷамп машҳур аст. Ҷимми мухлиси оддӣ не, балки шӯҳрати зиёд дорад. чӣ хел? ин клоун дар бозиҳои муҳими футболӣ ба майдон медавад. масалан бозии Арсенал ва Барселона пеш аз гузариши Анри ба Барса одати аҷиб доштааст неки акамон. ин корро ҳатто дар бозиҳои ҷоми ҷаҳон ҳам дидан мумкин. фикр мекунам ҷоми ҷаҳон мусобиқаи сатҳи баланд бо муҳофизони зиёд аст. шояд ҳамин хел бошад, вале барои Ҷимми не. пеш аз оғози ҷоми ҷаҳони 2010 ӯ сӯи ҷом давида қариб кӯлоашро дар болояш мегузошт, вале муҳофизон дар охирин лаҳза ӯро боздоштанд. ба ғайр аз футбол, Ҷимми ба дигар саҳнаҳо низ худро ба намоиш гузоштааст. масалан Евровижн 2010 вақти баромади Испания. ба як мард 40 ҳунар кам аст. ҳамин хел не Ҷимми? вақте мухлис ногаҳонӣ ба майдон давад, аз чор гӯшаи майдон муҳофизон ба дод мехезанд. вале агар ҳазорҳо мухлис дароянд чӣ мешавад? ягон муҳофиз пешашро гирифта наметавонад. агар ба гузашта нигарем, моҳи майи соли 2012 Манчестер Сити қаҳрамони Премер-лига гашту мухлисон аз хурсандӣ ба куртаашон намеғунҷиданд. баъди садои ҳуштаки довар ҳама ба майдон зада даромаданд. ҳатто Кевин дар байни мухлисон раҳгум зада монд. полиси дар он ҷо буда тамошобин шуду халос. бале, ҳолати аҷиб. ҳазорҳо мухлис дар майдон барои 22 футболбоз шуда даромаданд. хайрият ки майдони футболӣ калонтар нест. агар ҳолати баъдӣ ҳам ҳамин воқеа мешуд, шояд мӯи сари фигро касе ёфта наметавонист. содиқ будан ба дастам муҳим аст, вале баъзе мухлисон инро қадр мекунанду баъзеи дигар не. соли 1997 Луис Фиго дар Барселона бозингари муҳим буд. вақте ӯ ба дастаи рақиби асосии Реал Мадрид соли 2000 гузашт, мухлисони Барселона беҳад хашмгин шуданд. онҳо ин гузаришро хиёнат мешумориданд. баъди гузариш Фиго дар Камп Nou барои бозӣ бо Барселона омад. ҳама алами мухлисон ҳам ҳамин ҷо баромад. ҳазорҳо мухлиси Барса аз дидани Фиго дар ғазаб омада буданду садои баландашон то ба Антарктида мерасид. ҳолати бадтарин ҳам ҳамин ҷо рух дод. вақте Реал бояд зарбаи кунҷӣ мезад, Фиго назди тӯб рафт. чизе ки футболбоз интизор набуд рух дод. ҳар гуна ашёҳоу партофтҳо ба сӯи Фиго мепартофтанд.
вақте ӯ ба кунҷи майдон рафт мухлисе калаи хугро ба сӯяш партофт. ҳама чиз бад буд, вале калаи хуг партофтан то ҳозир дар хоби Фиго медарояд. Фиго дар рӯзи баъдӣ бо калаи хуг дар расонаҳои хабарӣ баромад. ҳолати баъдӣ низ хеле ҷолиб аст. бозиҳои футболӣ бахусус мусобиқаҳои калон миллионҳо тамошобини худро доранд. ана барои бархе мухлис фурсати хубе мешавад ки худро ба намоиши ҳамагон гузорад. моҳи феврали соли 2012 мухлиси ливерпул ҷон фули дар майдони Гудисон парк бозии Сити ва Эвертон омада буд. ин нақшаи пешакии ҷон буд ва дар рафти бозӣ дарҳол рафта худро ба дарвозаи ҷо хард ба муддати 5 дақиқа баст. бозингарон кӯшиш карданд ӯро ором кунанд, вале ин мард то пулис омадан аз ҷояш ҷумидан нахост. баъдан чӣ хоҳад чӣ нахоҳад маҷбур буд майдонро тарк кунад. тамоми 5 дақиқа ин ҳолат ба намоиш гузошта шуду миллионҳо нафар тамошо карданд. инро дида хулоса кардан мумкин ки одам баъзе вақт аз ақл бегуна мешудааст. чӣ кореро стояд барои диққатҷалбкунӣ мекунад. дар футбол на ҳама ҳолатҳо аз рӯи беақлӣ мешавад. баъзеаш метавонад ҳаёти одамонро наҷот диҳад. моҳи марти соли 2012 бозингари Бостон Фабрис Муамба ногаҳон дар дақиқаи 41 ба замин афтид. дар аввал касе ба ӯ аҳамият надод. вақте мухлисон диданд ки бозингар ба ёрӣ эҳтиёҷ дорад, бозӣ манъ карда шуд. мухлиси Тоттенхем ки табиб буд ӯро аз марг наҷот дод. Муамба тақрибан 4 дақиқа аз ҳуш рафтааст. 7 дақиқа ӯро ба худ оварданд ва баъдан ёрии таъҷилӣ омад. духтурон дар бемористон қайд карданд ки маҳз мухлис сабаб шуд ки Муамба ҳоло зинда аст. дили бозингар қариб аз кор монда будааст. Муамба хушбахтона наҷот дода шуду ба худ омад. баъди муддате футболбоз мухлисе ки ҳаёташро наҷот додааш зиёрат карду ташаккури махсус ба ӯ гуфт. маълум аст ки ягон миқдор пул ҳаёти касеро наҷот дода наметавонад. ба ҳамин навори имрӯза ва поён мерасад. ҳатман обуна шуда пайгири мо бошед. хайр дӯстон.